мо дар ин мавзӯъ чанд андешаро хостем матраҳ кунем ва ба ҳамин мақсад даъват кардем ба студияи радиои Фарҳанг рӯҳшинос Маҳмуд Кабириро. устоди муҳтарам, омади шуморо ба ин даргоҳи муқаддаси радио хайрамақдам мегӯем ва бо чанд суол ки имрӯз яке аз масъалаҳои асосӣ ва ҳатто доғи рӯз ҳам гӯем хато намекунем, мехоҳем дар сари ин масъалаҳо бо шумо суҳбат кунем. ва суоли аввалинамон ҳамин аст ки оила ба андешаи шумо бояд дар ҷомеаи имрӯз солим бошад. чанд андешаро атрофи ҳамин пешкаши шунавандаи мо мекардед. аввал барои он ки мо ба мафҳуми оила сарфаҳм равем, биёед мо аввал дар қиёс сиришти одамро мебинем ки иборат аст аз ҳуҷайра ва ҷамъиятро мебинем ки иборат аст аз оила. агар ки ҳуҷайра воҳиди масалан сиришти маву шумо, воҳиди зиндаи сиришти маву шумо бошад, воҳиди зиндаи ҷамъият, сиришти ҷамъият оила ҳисоб карда мешавад. ва агар дар сиришти инсон ҳуҷайра беморӣ биёрад ва тамоми баданро бадтар таъсир расонад, дар ҷамъият ҳам ҳама бемориҳои иҷтимоӣ, социалӣ, ҷамъиятӣ аз оила сар мезананд. ва барои ҳамин барои ҳар як давлат, барои ҳар як миллат муҳим аст ки оила солим бошад. бале, саломат бошед устод. дар чанд суханрониҳои ҷаноби олӣ нисбати занон ва бонувон масъалаҳои масалан мустаҳкамии оила матраҳ гардид ва дар чанд моддаи сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам дар бораи пойдории оила ва мустаҳкамии оила андешаҳо рӯи кор омаданд ва оиларо ҳамчун як рукни асосӣ дар давлат ҳисобиданд. ва як масъалае ки вобаста ба ана ҳамин оила ва оиладорӣ аст, ин масъалаи издивоҷи хешутаборӣ аст ки имрӯз яке аз масъалаҳои глобалӣ ҳисобида мешавад. фикри шумо дар ин бора чӣ гуна аст? ҳанӯз аз давраҳои кӯҳан масъалаи масалан издивоҷ ва аз он ҷумла издивоҷи хештаборӣ масъалаи муҳим буд ва дар он масалан қонунҳои махсус дар ҳар даврае мавҷуд буданд. ҳатто ки мо дар динҳои гуногун пайғамбароне ки меомаданд, мо мебинем ки дар масъалаи масалан муносибатҳои байни зану мард, аз он ҷумла барпо кардани оила, қонуну қонуниятҳои худро доштанд. ва дар худи ислом ҳам ба шакли мушаххас гуфта шудааст ки бо кӣ мумкин нест масалан издивоҷ кардан, оила барпо кардан. пас аз ин бармебиёяд ки ин масъала дар замони ҳозира ҳам яке аз масъалаҳои муҳим, масъалаҳое ҳаст ки онро таваҷҷӯҳи ҷамъият, шуъури ҷамъият, таваҷҷӯҳи давлат, халқ ва мардум дар он зиёд аст. ва агар мо ба нигоҳи илмӣ дастовардҳои илми ҳозиразамон бингарем, мебинем ки мардуми мо ҳам дар ин масъалаҳои масалан муносибатҳои оила барпокунӣ хатоҳое мекунанд. ва яке аз ин хатоҳо ин масалан бо издивоҷ бо хештабори худ аст. чаро илм ҳатто дин бар зидди масалан муносибатҳои хештаборӣ ҳаст? чунки ҳоло маълум шудааст ки масалан дар генҳои одамоне ки масалан бештар падару модари онҳо хештаборанд ва бобову бокалони онҳо дар муносибатҳои хештаборӣ буданд, бештар генҳое ки барандаи иттилооти касалиовар ҳастанд зиёд ҳастанд. имконоти онҳо дар издивоҷ, агар аз зан ҳам аз мард ҳам ин генҳо вуҷуд дошта бошанд, наслро имконоти ноқисулақл будан ё бо камбудиҳои ҷисмиву ақлӣ таваллуд шудан, пайдо шуданро зиёд мегардонад. аз ҳамин ҳисоб дар баъзе давлатҳои тараққикарда қонунҳои махсусе баромаданд ки дар сатҳи масалан маҷлисҳои олияшон, парламенташон, то ин ки издивоҷҳои масалан хештабориро манъ кунанд. чаро ки онҳо мехоҳанд ки
масалан камтар дар миллати онҳо масалан фарзандоне пайдо шаванд ки камбудиҳои масалан саломатию камбудиҳои масалан тану туш доранд. аз ин бармебиёяд ки мо метавонем ки агар ин зуҳурот дар халқи мардуми мо бошад, пас мо мебинем ки ҳанӯз мардуми мо баъзе он муносибатҳои иҷтимоӣ ба монанди қавму қабилагиро ҳам ҳанӯз аз байн набурдаанд ва ин аз байн бурдани он масалан имкон надорад, вале онро инкишоф дода ба сатҳи дигар баровардан мумкин аст. чунки яке аз тарсҳои ки мардум масалан метарсанд ки духтарашонро ба дигар минтақа бидиҳанд ё ки аз дигар минтақа биёранд, ин сабабаш надонистани психологияи минтақаи дигар аст ва метарсанд ки дар ҳолати овардан ё хештабор кардан ба мардуме ки маҳаллаҳои дигаре ки андаки урфу одаташон шояд фарқ мекунад, шисту хез ё лаҳҷаашон, фикр мекунанд ки барои сохтани оила ба онҳо ба муносибатҳои хештаборӣ кардан мушкилӣ меорад ва барои ҳамин тарс, аз ҳамин сабаб онҳо духтарони худро ба ҷойҳои дуртар намедиҳанд. сабаби дигараш сатҳи шуъури духтарон ё писарон масалан дар он маҳалле ҳаст ки онҳо зиндагӣ мекунанд ва он васеъ нест то масалан мафҳуми миллӣ ки онҳоро васеъ кардан дар кор ки онҳо тавонанд ки тамоми масалан тоҷикистонро ба шуъури худ дарк кунанд. сабаби дигаре ки масалан каме мардум аз ин меандешанд ки чаро масалан хештабориро авлотар медонанд нисбат ба он ки масалан духтарони худро ба дигар ҷош ба шавҳар диҳанд ё писарони онҳо зан гиранд, ин сабаби дигараш яъне надоштани имконотҳои масалан зиндагӣ, аз он ҷумла тарсидани он ки духтар бешавҳар намонад. вақте ки масалан хешу табораш ҳолате мешавад ки писарон камтар ҳастанд, духтарон зиёдтар ҳастанд ва дар ин ҳолат аксари духтарон мемонанд ва онҳо имконоти масалан дидани онҳо рафту омад ки надоранд ба дигар минтақаҳо, имконоти онҳо маҳдуд ки аст, маҳдуди иҷтимоӣ ҳастанд, ҷамъиятӣ ҳастанд. аз ин ҳисоб аз тарси ҳамин ки ҳар духтарон намонанд гуфта, барои ҳамин тезтар онҳоро ба якдигар гуфтугӯ карда, маслиҳат карда онҳоро ба шавҳар мекард. ана ҳамин аст он сабабҳои иҷтимоӣ, сабабҳои иқтисодӣ ва масалан равоние ки дар мардуми баъзе масалан маҳаллаҳои тоҷикистони мо ин чиз дида мешавад. ва мо дидем ки дар тадқиқотҳои худ дидем ки оилаҳое ки аз гуногун минтақа ҳастанд ё ки хештабор нестанд ё ки дуртар ҳастанд, фарзандони онҳо шуъури васеътар доранд. барои ин ки мо ин чизро дарк кунем, мо медонем ки шуъур метавонад шуъури оилавӣ шавад, масалан шуъури авлодӣ шавад, шуъури маҳаллӣ шавад ва шуъури миллӣ шавад. барои инкишофе ки инсон инкишоф ёбад ва зина ба зина гузарад, касоне мегузаранд ки фақат масалан ба ақл ва илм рӯ меоранд ва илм меомӯзанд. барои ҳамин мо гуфта наметавонем ки тамоми мардумро масалан мо ба сатҳи миллӣ барорем. барои он ки мо дурусттар фаҳмем, бояд аз қавму қабила ё ки мафҳумҳои маҳаллӣ ки дар мо ҳаст ба инҳо мубориза бурда нею, баръакс онҳоро иттилоотнок карда, донишҳои лозимӣ дода, он фардҳое ки имконоти васеъшавии шуъури онҳо ба сатҳи миллӣ ҳаст, онҳоро бароварда ки бигузор онҳо масалан хизмат кунанд ва барои масалан халқу миллати худ фоидавор бошанд ва насли солим биёранд. чӣ кор бояд кард ки дар масалан оянда камтар ин чизҳо дида шавад, аз он ҷумла издивоҷҳои хештаборӣ? якум ин ки иттилоотро то шуъури мардум расондан дар кор. агар ин чиз масалан масъалаи мубҳам шаваду телевизиону радио воситаҳои ахбори умум инро яке аз масъалаҳои муҳим бардоранд, мардум дарак меёбанд ва худи духтару писарон зид мебароянд. вале масалан масъалаи дигар аст ки метавонанд духтарон боз бешавҳар монанд дар он ҳолате ки агар онҳо масалан омӯзиш накунанд, илм наомӯзанд. барои онҳоро боз имконоти масалан омӯзиши илм ва шуъури худро васеъ кардан додан дар кор набошад. онҳо агар аз ин чиз ҳам монанд, аксари онҳо масалан мумкин бе хонавода монанд. тарафи дигар ин дар ҳама маҳаллаҳо, дар назди масалан ҳукумат, дар назди корхонаҳои масалан муассисаҳои тиббӣ кушодани машваратҳои тиббӣ, равонӣ
ва генетикӣ Бале. ки онҳоро ирсӣ Масъала хабар асос. кунанд ки масалан мо метавонем ки масалан ин мутахассисонро мо масалан ташкилоти ҷамъияти муайянӣ дорем ва дар кафедрае ки мо кор мекунем дар донишгоҳи тиббӣ метавонем ки онҳоро тайёр кунем ки ё ки ҳамон дарахти генеологие ки аз куҷо омада истодааст ва ба кӣ хештаборӣ дорад ё ки ба ҳамин ҳамсаре мекунад ё ки зиндагии оилаи барпо мекунад оё хештаборӣ дорад ё не ин ҳатто ин масъаларо мо метавонем ки рӯшан андозем мутахассис тайёр кунем ки мутахассисе ки масалан кор карда тавонад вале агар бо кушоянду лекин дар он ҷо мутахассис шинаду як кас масалан пул гираду лекин он натавонад иттилооти лозимӣ додан ин баръакс зарар аст монанде ки масалан мо яке аз масъалаҳое ки давлату ҳукумат дар ҳама мактабҳо масалан дар деҳотҳои дурдаст компютеркунониро яке аз масъалаҳои муҳим гуфтааст ва таъмин кардааст вале дар аксар ҷое ки мо рафтем масалан мутахассисро надидем ки ба мардум масалан тарзи муносибат ба компютер яъне компютер биомӯзонад. масъалаи дигаре ки дар ин ҷо мо гуфта чикор метавонем кунем устоди азиз ки ана ҳамин курсҳо масалан кушода шаваду мутахассисон ҷалб шаванд масалан ин барои пешниҳоди дар фикрӣ чанд дорад. сатҳ бояд дида шавад яке дар сатҳи масалан қонунгузорӣ дида шавад ки қонунҳои махсусе барояд вале вақте ки ин қонунҳоро мебароранд бояд аз мутахассисон пурсанд чунки касоне ки масалан депутатҳое ки масалан дар қонунбарорӣ ҳастанд агар онҳо мутахассиси соҳа набошанд ин чизро дуруст дарк карда наметавонанд барои ҳамин мутахассисон дар масалан ҳамин лоиҳае ки барои иттилоотнок кардани мардум ки ҳамчун як чизи нанговар рафтори нанговар бошад масалан дар байни мардум инро масалан дар сатҳи баланд дидан дар кор ва вақте ки қонун баромад онро мо метавонем ки амалӣ кунем ва чизе ки боз масалан давлату ҳукумат метавонад барои мардуми мо бикунад хизмати хубе бикунад ин он аст ки масъалаи масалан оиладор шудани аз ноҳияҳои гуногунро анъана кунад ва онро тағрибот кунад ба воситаи масалан ахбориҳои умум воситаҳои ахбори умум телевизион радио онро ба сатҳи лозимӣ бардораду ҳамчун як рафтори намунавӣ онро тағриб кунад ва ба мардум пешниҳод кунад ва дар ҳақиқат мо гуфтем ки нишондодҳои мо нишон доданд ки касоне ки масалан оилаҳое ки аз ноҳияҳои гуногун ҳастанд он фарзандони онҳо дар ду шуъур ҳам шуъури тарафе ки падараш ҳаст авлоду хешу табору маҳалле ки падараш ҳаст ва ҳам шуъуре ки масалан минтақаи дигар ҳаст ва ин ду шуъур имконот медиҳад ки вай бештар ба шуъури миллӣ наздиктар аст ин як масъала ҳаст ки бояд ин масъала тағриб шавад дуюм масалан духтароне ки квота мегиранд ба онҳо меоянд ва банобо шавҳар мекунанд ба дигар ҷо мераванд бигузор онҳоро монеа накунанд чунки бисёр вақт аз тарафи ноҳияҳо ин монеа мешавад ва ин сабаби вайронӣ мешавад вақте ки онҳо масалан ин беҳтар аст ки масалан ба ноҳияе мераванд ё ҷое мераванд дар он ҷо ҳам мутахассис лозим аст ва ба ноҳияи онҳо масалан писари дигаре ҳаст ки аз дигар ҷо масалан духтар мегирад ва имконоти ошно шуданашон зиёдтар аст ки масалан ба он ноҳия боз мутахассиси дигарро баранд ин тарафи дигар аст тарафи дигар масъалаи кадр ҳаст бояд дар сатҳи баланд дида шавад ки вақте ки донишкадаҳо муассисаҳои масалан илмиро хатм мекунанд онҳоро то чанд сол ба ноҳияе фиристодан лозим аст ки онҳо дар он ҷо кор ва фаъолият кунанд ва вақте ки онҳо ба он ноҳия рафта фаъолият мекунанд шояд дар он ноҳия маъқул шавад боду ҳавояш кораш зиндагиаш ва шояд ошно шавад ба духтаре ки масалан дар он ҷо вай ба шавҳар яъне ки оиладор мешавад ё ки масалан шавҳар мекунад ё ки зан мегирад дар ин ҳолат барои он ки кадрҳо аз он ноҳияҳо нараванд бояд сатҳи маҳалле ки масалан дар тоҷикистони мо на ба маҳал мубориза бурдан дар кор балки аз маҳал истифода бурда пешвоёни ҳам чӣ хеле мегӯянд формальни лидер ва ҳам аз тарафи ҳукумат гузошта ва ҳам неформальни лидер пешвоёне ки масалан аз тарафи халқу қавму қабилаву масалан бизнесменҳо ҳастанд тоҷирон ҳастанд депутатҳо ҳастанд варзишгарони сатҳи ҷаҳонӣ ҳастанд масалан пешвоёни дин ҳастанд ки онҳо барои ҳамин одаме ки аз тарафи ҳукумат фиристода мешавад шароит бисозанд шароити зиндагиро бисозанд ки вай дар он мушкилӣ нашавад ва чун шароиташа ки сохтанд соҳиби хонаву дар ки шуд вай албатта аз он ҷо намерад ва ин
ташаккули инкишофи миллии моро метезонад. вақте ки мо дар ин сатҳ ки омадем, ташаккули миллии мо ки тезон, мо боз тезтар он раванди ташаккулёбии миллати мо боз тезтар, суръаташ хубтару нағзтар мешавад. ва албатта ногуфта намонад ки дар ин соҳа мутахассисон лозим ҳастанд, масалан бештар ба кафедраҳои психология мутаваҷҷиҳ бошанд ва чунин шахсоне тайёр кунанд ки онҳо ҷавобгӯи масалан талаботҳои равонии мардуми мо бошанд. ва яке аз хатоҳои масалан шуъури ҷамъияти мо ҳам дар ҳамин аст ки камтар ба равоншиносон такя мекунанд ва хатои равоншиносон дар ин аст ки онҳо масъалаҳои муҳими равонии мардуми моро камтар дарк мекунанд ва аз он донишҳое истифода мебаранд ки масалан дар асри 20 масалан барои мардуми шӯравӣ буд ки онҳо мутаассифона ҷавобгӯи масалан талаботҳои равонии мардуми ҳозира нестем. мо ба ҳар замон тавонистем илмеро тавонистем аз худ кунем ва шукри худо ва ватани обод ва онро ҳоло метавонем ба мардум чунон пешкаш кунем ки имконотҳои мардуми мо, имконотҳои равонӣ, имконотҳои иҷтимоӣ, имконотҳои масалан солимии онҳо боз хубтару нағзтар нишон дод диҳад. устоди азиз, чун шумо дар масъалаҳои равонии шаҳрвандони мо масалан сару кор доред, ҳастанд бемороне ки ба шумо муроҷиат мекунанд аз ҳолати рӯҳии хеш дар вазъи оиладорӣ ва бештар ҳамон оилаҳое ки аз лиҳози хештабор ба ҳам пайвастанд. умринисо, албатта мо ягона шояд гӯем хато намекунам, ягона ҷое ҳастем ки бемориҳои оилавиро табобат мекунем. мо майна масалан ба сари баланд гуфта метавонам ки чунки мутаассифона одам бемор шавад, гирифта мешавад, табобат мешавад вақте, вале оила ки бемор шавад, онҳо намедонанд ки ба куҷо муроҷиат кунанд. ва мо ҳар замон ҳам ташкилоте ки дорем, ташкилоти ҷамъияти маванӣ ва ҳам ҷойҳои корие ки мо дорем, масалан метавонем ки бемориҳои оиларо барҳам занем ки оила ҳам бемор мешавад. аз он ҷумла масалан бемориҳое ки дар масъалаи муносибати масалан зану шавҳар, дар масъалаи мушкил будани тарбияи кӯдакон, дар масъалаи муносибати келину хушдоман, дар масъалаи муносибати байни бародароне ки дар як хона зиндагӣ мекунанд, дар масъалаи муносибати байни келинон, дар масъалаи муносибати масалан давраҳои тайёрӣ дидан масалан ба шавҳар баромадан ё оиладор шудан, дар ҳама масъала мо метавонем иттилоот, ахборот ва дониши лозимие ба онҳо бидиҳем ки дар ҳар сол мо то зиёда аз 200 оиларо аз вайроншавӣ, аз бемориҳои гуногун мо дар ҳамин шароите ки хушбахтона дорем, мо онҳоро аз мушкилот берун мекунем ва оилаҳоро аз вайроншавӣ нигаҳ медорем. устоди азиз, боз бармегардем сари ано масъалаҳои генетикие ки масалан хунҳое ки аз лиҳози хештаборӣ ба ҳам мепайвандад баъзан ба дигар касалиҳо ё ки ба носолимии оила оварда мерасонад. масалан бисёр вақте ки мебинанд дидани як хун, масалан резус фактор мегӯянд, омили резусӣ агар аз мард плюса яъне мусбат бошад, аз зан минуса манфӣ бошад, масалан бача партоӣ мешавад. мо масалан чунин дар ин ҳолатҳо масалан бисёр нигоҳубини сахт мо метавонем кунем ба таъсиротҳои равонии доругии сахт расонем ки сиришти ҳамон зан, ҳамон кӯдаки масалан мусбат дошта резусро қабул кунад. вале дар бисёр ҳолат мо мебинем ки онҳоро тавсия медиҳем ки аз якдигар ҷудо шаванд. як хатои онҳо дар чист? онҳо пеш аз масалан хонадор шудан хуни худро намебинанд. албатта хуни худро дидан лозим аст. дар дигар давлатҳо ана ҳамин масалан бунгоҳҳое ҳаст ки пеш аз издивоҷ кардан, масалан дар давлатҳои Эрон, Арабистон, Туркия, ман ба чанд вайашон ошно шудам ва мардумашон. дар онҳо ҳамин вай ҳаст, ҳамин сохторе ҳаст ки масалан пеш аз издивоҷ мераванд ва хуни худро месанҷанд ва аз муоинаҳо мегузаранд, баъд издивоҷ мекунанд. албатта ин онҳо ки дар сатҳи инкишофи давлатдории худ мо шукргузорем ки масалан дар ин 20 соле ки давлати мо вуҷуд ин қадар мо пешравиҳо кардем ва зарбҳои сахти масалан бемориҳои эпидемиявии гуногун ва бемориҳои гуногуне ки
ва миллати мо ва сатҳи саломати мардум мо таҳдид мекарданд, вазорати тандурустӣ бо тактикаву стратегияи худ тавонист ки масалан ин бемориҳоро аз байн бубарад ё ки онҳоро қувваташонро суст кунад ё ки системае бисозад ки ҷавобгӯи масалан сатҳи ҷаҳонӣ бошад. ба инам нигоҳ накарда мо баъзе албатта дар оянда ҳам масъалаҳои тибби равонӣ дида мешавад, ҳам масъалаҳои кушодани машваратгоҳҳо ва ҳоло масалан мо наметавонем ки бисёр машваратгоҳҳо чи генетикӣ чи масалан лабораторӣ ва дар ҳар минтақаҳои гуногун бисозем. Мо бояд як одамро тайёр кунем ки масалан ин духтур ҳам табиб бошад, ҳам масалан лаборант бошад, ҳам психолог бошад, ҳам масалан домуло бошад. Ба ин сатҳ овардан дар кор. вақте ки мо масалан агар боз барои сохтмони давлати мо барои масалан моҳона додану масалан бисёр корҳои дигар нафақапурӣ ҳоказо чизҳое ки бюҷет аст, мо боз наметавонем ки аз бюҷет чизи дигаре гирему масалан боз ҷудогона мо касеро як мутахассис як соҳа кунем. Не, бояд мутахассисҳо бояд сатҳи саводнокии онҳоро мо бояд баланд кунем ки як одам чанд корро кардан тавонад. дар ин ҳолат мо бурд карда метавонем ва ба ҳаминам омода истодааст. Масалан суҳбати мо ва шумо тақозои ҳамин замона ҳаст ки мо бояд карда истодем ва ин то шуури ҷамъиятӣ ки рафт дар махсус ҷойҳое ки масъулияташон оид ба ҳамин чиз, албатта ин чиза фикр мекунам ки дида мебаранд, чораҷоӣ мекунанд. бале, саломат бошед устод. барои оилаҳои ҷавоне ки имрӯз издивоҷ мекунанд чанд маслиҳат медодед ва умуман чӣ гуна дидан мехоҳед оилаҳое ки минбаъд барои давлати мо вай бошанд, солим бошанд? албатта яке аз талаботҳои масалан ҷисмию равонӣ ва иҷтимоӣ умуман тақдирии инсон ин албатта хонадор шудан аст ва барои хонадор шудан албатта тайёрӣ лозим аст. масалан бисёр вақт мутаассифона дар тоҷикистони мо баъзе масалан оилаҳое ҳастанд ки тезтар мехоҳанд духтарашонро ба шавҳар диҳанд ки мушкилот наёрад ва барои ба шавҳар баромадан акнун вақте ки иттилоотнок шуданд духтарҳо медонанд ки масалан 4 касби лозимӣ ҳаст ки ҳар як духтар масалан бидуни он касбҳои дигар бояд тавонад. масалан пухту паза тавонад, шустушӯйро тавонад ки дар як шустушӯй масалан метавонад хато кунад агар надонад, рӯ бучина донад, гигиенаву тозагӣ донад ва дарзу дӯза донад. оддӣ 4 ҳунарро донад ки масалан ночор нашавад, агар ки масалан шавҳарашам ягон ҷо равад метавонад ки масалан ризқу рӯзии худаша ёбад. ба ғайр аз ин бояд албатта омӯзиш кунад. курсҳои махсусе ҳастанд ки ошно мекунанд ба тиб, масалан чӣ хел кӯдака нигоҳубин кардан, масалан чӣ хел дору додан ва ҳоказо. боз ҳаст курсҳое ки масалан тарбияро, педагогикаро меомӯзонанд. агар имкон бошад ва агар ки боз имкон бошад як касби дигар гирад, ин хуб меша. яъне хонданро ман дар назар дорам ки касби иҷтимоӣ ки умуман духтар дар ҳолати масалан мушкилоти иқтисодии шавҳараш метавонад ки ризқу рӯзии худашро барад. ин як тараф аст. тарафи дигараш он аст ки бояд тайёрии психологӣ дошта бошанд. ки психологияи онҳо барои оилаи нав барпо кардан бояд тайёр бошад. тайёрии физиологӣ дошта бошанд, яъне ки бинанд ки дар ҳақиқат камбудиҳои ҷисмӣ надорад, оё баданаш тайёр аст масалан барои таваллуд кардан, ягон мушкилоти масалан ҷисмӣ надорад, аз духтур гузаштан лозим аст. албатта юридикӣ, яъне ки ба синну соли ҳуқуқӣ расида бошад ки донад ки масалан аз синни 18 солагӣ масалан ин чиз ҳаст, ин мумкин иҷозат аст. тарафи дигар ин тарафи иқтисодӣ ҳаст. пеш аз он ки оила барпо кардан бидонанд ки аз куҷо хурду хӯрок мегӯяд. тарафи дигар ин иҷтимоӣ ҳаст. бояд бидонанд ки дар куҷо зиндагӣ мекунанд. бинед ки ин қадар чизе ҳаст ки масалан масъалаҳое ҳаст ки албатта инҳоро дидан хуб аст ва ин ки дар мардуми мо анъана ки шуд дар оянда масалан дар як мушкилоти зиёди ҳаст. масалан духтарҳо андаки фикр кардан ки дертар шавҳар кардан, онҳо дар онҳо як воҳимае пайдо мешавад ва гӯё ки онҳо дигар шавҳар кардан наметавонанд гуфта, ин воҳима дар равони онҳо таъсир мерасонад ва ҳангоми муносибат онҳо кайҳо ҳаёти худро дар майнаи сари худ банд кардан ва мушкилкушое лозим аст ки мо масалан бо махсус барномаҳои махсуси
равонии худ метавонем ки ин мушкилии кушоиш онро аз майна кушоем ки вай дар оянда тавонад ки дар кадом синну соле ки набошад тавонад масалан ҳаёти худро оилаи худро барпо созад ва ин мушкилии равонӣ фақат дорад ки вақте ки масалан хондан фикр мекунанд ки албатта онҳо вақти худро ба хондан сарф кардан не ҳоло масалан мардҳои бачаҳое ҳастанд ки онҳо масалан мехоҳанд ки оилаи онҳо басавод бошад чунки зани солим агар кӯдаки солим ба дунё орад зани басавод фарзандони масалан соҳиби маълумотро тарбия мекунад. бале мақсади ҷомеаи мо ҳам имрӯз ба воя расидани оилаҳои солим аст онҳое ки тавонанд дар иқтисодиёт фарҳанг ва иҷтимоиёти масалан рушди ҷомеа таъсири худро гузошта тавонанд. ба ҳамин хотир суҳбати худро ин ҷо анҷом медиҳем. Фикр мекунам ин суҳбат масъалае ҳаст ки бояд чандин суҳбатҳо сари ин масъала бошад. Ба қавле ки худатон гуфтед мутахассисони ҳам психолог лозим ҳам масалан педагогҳо лозим ва мо кӯшиш мекунем дар барномаҳои дигарамон атрофи ҳамин масъала бо мутахассисон суҳбати худро идома бидиҳем. дар охир шунавандагони азиз бори дигар омади устод маҳмуд кабирӣ рӯҳшиносро ба ин даргоҳ хайрамақдам мегӯем ва ба онҳо саломатӣ ва хушбахтиро хоҳонем. саломат бошед.